дар шаҳри Скопияи Македонияи Шимолӣ мусобиқаи байналмилалии рушди УЕФА миёни мунтахабҳои то 16 сола ба анҷом расид, ки дар он мунтахаби наврасони Тоҷикистон таҳти роҳбарии Зайниддин Раҳимов мақоми дуввумро касб кард. Дар мусобиқаи рушди УЕФА наврасони Тоҷикистон 3 бозӣ анҷом доданд. Дар бозии ниҳоӣ мунтахаби то 16 солаи Тоҷикистон бо дастаи Косово ба майдон баромад. Вақти асосии вохӯрӣ бидуни гол ба поён расид. Тибқи низомнома ғолиб дар силсилаи зарбаҳои 11 метра муайян карда шуд. Дар силсилаи зарбаҳои 11 метра футболбозони Косово аз худ маҳорати баланд нишон дода дастболо гардиданд. Ҳамин тариқ мунтахаби Косово дар ин мусобиқа ғолиб дониста шуда, тими наврасони Тоҷикистон бошад ба гирифтани нишони нуқра даст ёфт. Зинаи сеюми ифтихориро мунтахаби Македонияи Шимолӣ ба худ ихтисос дод. Ёдовар мешавем, ки дар мусобиқаи рушди УЕФА наврасони Тоҷикистон 3 бозӣ анҷом доданд. Дастпарварони Зайниддин Раҳимов ҳамсолони худро аз Гондурас бо ҳисоби 3-1 шикаст дода аз тимҳои Македонияи Шимолӣ ва Косово дар силсилаи зарбаҳои 11 метра ноком шуданд. غلبه بعد از سرعت مخصوصا در سلسله ضربه‌های پنالتی آنها تنها یک دفعه اشتباه کردند در میان منتخب کشور که در سرعت صدر شد و هم بر مکدونیای شمالی هم بر